ҷурахон маҷидов хонаи замонавӣ месозад. ин орзуи деринаи ӯ бо маблағи фаъолияти меҳнатиаш аз ҳисоби даромад аз муҳоҷирати меҳнатӣ амалӣ мегардад. ҳоло пулҳояш барои як қисми корҳои сохтмонӣ басанда мебошанд. барои пурра ба анҷом расонидани сохтмони хонааш ӯ лозим мешуморад ки боз ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафар намояд. طول 13 سال شده ما هم یک آدم قطعی کار رفته آمده است. خیلی که توکلی باید شناس باشه که جای معین باشه. توکلی میره یک جوره یک چیز نمیفهمه، یک کار نمیفهمه. آیا همون جای میره و کار میکنه، مقصد همون آدم سوم میتن نمیتن هیچ معلوم نیست. مثال جای انیق باشه که جنیق معین باشه که برای کار کنه. дар деҳаи гулобод деҳоти ба номи абди авазов ноҳияи восе мисли ҷурахон ин одамон ҳам нафароне ҳастанд ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштаанд. ин гӯшаи деҳа ҷои вохӯрии онҳо мебошад. на ҳар кадоми инҳо дар муҳоҷират муваффақ гаштаанд. 2019 мо дар Москва будем, Дакимтон Московский област буд. Ай фирма Воронеж област рафт. Воронеж област файрод мукардан. Ай Воронеж област се моҳ ҳамҷа кор кардем. мо ҷара дигар нафаҳмидем ки дар куҷо мо документатсияро чӣ кунем, мақсад туғри кунем. баъд дигар дар се моҳ дар Воронеж област кор кардем. баъд чӣ моро дастгир кардан, милисо давлат дастгир кардан. ҳуҷҷат пурсидан. хай ман ҳуҷҷатонро ҷамъ кардан, бурдан адел бурдан як шав дар адел маҳкам мекардан. сари суд бировардан, сари судаш штраф мекардан. 4200 рубли Россия маҳкам чӣ мекардан, ҷарима мекардан. хай сума споридем. мо гуфтем хай сабабҳои мо чӣ буд ки мисол мо дигар ҷо шаҳри Москва дигар Воронеж област рафтем, дигар вилоят дигар рафтем. ҳайн ҳамин ҳодисаҳо шид. ҳатто ки ма фаҳмидем ки масалан бояд мо ҳамҷа мисол чиёмна дар қайд мегирифтем. яъне як вилоят ба вилояти дигар рафтана бояд патента бояд мерафтем дар фемеси ҳамҷа ё дар қайд мегирифтем. не ки мо дар ҳамҷа рафтем милисиёша гуфтем ё гуфтам мо намедонем. фақат дар фемес мақсад мо муроҷиат кардем. не ки фемес уҷаро мо намедонистем дар асл ки куҷо дар фемес уҷа. мисол уҷа калуна ки шаҳри калуна дигар анака шуморо депорт чидем. моро дигар бурдан сари суд бировардан, сари суда штраф мекардан, штраф наспордем. 10 рӯз муҳлат медоданд ки шумо аз Москва хориҷ шавед. дар ин ҷо аз ҳаёти муҳоҷирони меҳнатӣ барои онҳое ки нав ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд нақлҳои маслиҳатомез шунидан мумкин аст. ин ҷавон дар муҳоҷирати меҳнатӣ аз беэҳтиётӣ аз панҷаҳояш маҳрум мондааст. як фирмада кор мекунам ки кардон буд, заводи кардон буд. кор мекунам онҷа мақсад шавкор будам. ҳисоби мақсад чим ё ки хобам буд ё ки беаҳамияти хеле мақсад дисмам аппарат ҳам 2011 буд. аппарат дисма қабидам қали кардам 2011 то ҳозира ман дистам чорчиликм кор намекунам. барои ҳимояи ҳаёт муҳоҷир бояд донад ки риояи техникаи бехатарӣ яке аз талаботҳои асосӣ мебошанд. таъкид менамоянд дар литсеи касбии техникии ноҳияи восе қисми зиёди касбомӯзон баъди хатми муассиса роҳи муҳоҷиратро пеш мегиранд. ин ҷавонон ҳунари кавшергариро меомӯзанд. баъди хатми литсей соҳиби ҳуҷҷат мегарданд ки доштани ҳуҷҷат барои муҳоҷири меҳнатӣ ҳатмӣ аст, мегӯяд устод. вақте ки иҷара хат мекунен мерен ба муҳоҷират мерен, ҳамун муҳоҷират бачаҳое ҳастанд ки рафтан ҳамин чиза ҳуҷҷатшонро гирифта рафтан дар мунҷа барои гуфт ман чӣ мекунам кавшер кардан метавонам ҳуҷҷат пешниҳод кунам. вақте ҳуҷҷата пешниҳод кардан натавонист корда қабулш кардан натавонистанд. фирмаҳое ҳастанд ки ҳатман ҳуҷҷат дар корад. беҳуҷҷат ӯ фирмаҳо қабул намекунанд. ҳамун бачаҳо аз нав гаштан омадан хондан ҳуҷҷат гирифтан ба муҳоҷират рафтан, ҳамаҳо бо соҳиби ҷои кор шиданд. дар маркази ноҳияи восе бахши муҳоҷирати меҳнатӣ фаъолият дорад. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон ҳамин бахшҳо фаъолият менамоянд. гулбаҳор атозода мудири ин бахш аст. нафароне ки сафари муҳоҷирати меҳнатӣ доранд пеш аз сафар аз ин марказ ҳам метавонанд оиди муҳоҷирати бехатар маслиҳатҳои муфид гиранд. пеш аз сафар бояд сайтҳои асосие ки шаҳрвандон проверка яъне мегӯем сайти фсб ё ин ки фмс метавонанд ки дар дилхо нуқтаҳои чиптафурӯшӣ як бор аз санҷиш гузаронанд
барои чӣ? Барои он ки ҳолатҳое пайдо мешавад ки шаҳрвандои мо дар қаламрави Федератсияи Русия ба қонуншиканиҳо рӯбарӯ мегарданд. Бинобар ҳамин сабабҳо вақте ки қаламрави Федератсияи Россияро тарк карда ба Тоҷикистон бармегарданд, дар ҳамин ҳолатҳо муҳоҷирони меҳнатӣ беогоҳӣ метавонанд ки ба рӯйхати депортатсия ворид шаванд. ва сабабҳои асосӣ ҳамин ҳам шуда метавонад ки пеш аз сафар ягон бор проверка накарда ба қаламрави дигар кишварҳо мераванд. Масалан аз аэропорти Тоҷикистон мегзаранд, дар проблемаи асосӣ дар қаламрави дигар кишварҳо мешавад. Муҳоҷирони меҳнатии мо аксарият ки ба қонуншиканиҳо рӯбарӯ мешаванд, забондонишон бениҳоят суст аст. Баъд дуюм масъала ҳунарманд ҳам нестанд. Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як шӯъбаи кортаминкунӣ дар хориҷа пеш аз сафар муҳоҷирони меҳнатӣ пеш аз сафар аввал забономӯзӣ, баъд аз озмун мегзоранд, баъд дилхоҳ ҳастанд ширкатҳое ки расмӣ ҳастанд, ба тариқи ана ҳамон ширкатҳо ба хориҷа сафар мекунанд. Бале, шуғли аҳолӣ як шӯъба ҳаст, кортаминкунӣ дар хориҷа. Бале, шуғли аҳолӣ шумо метавонед муроҷиат мекунед, расман муроҷиат мекунед, ба қайд мегиранд, забон меомӯзонанд, сертификат медиҳанд. Баъд ширкатҳои расмӣ катӣ метавонед ки муҳоҷир шавед, расман ягон ҳодиса намешавад, ширкат худ ҷавоб мегӯяд. Аксариятшон муҳоҷирати меҳнатӣ ба қаламрави Федератсияи Россия мераванд. Дар ҳамин ҳолат вақте ки забона намедонанд ва ё наметавонанд ки дар як мисол дар пеш аз рафтан ба ин ё он шаҳре ки мераванд, дар ҳамонҷо бояд худшона ба қайд гузоранд. Вақте ки дар қайд мегузоранд, метавонанд ки боз вай патент гиранд, баъд қонунӣ кор мекунанд. Вақте ки патент мегиранд, қонунӣ кор мекунанд. Ҳолатҳое мешавад ки муҳоҷирони меҳнатӣ ба қайд мегузоранду мисол дар ин шаҳр ба қайд мегузоранд, шаҳри дигар ба кор мераванд, патент ҳам надоранд. Дар ҳамин ҳолат мешавад ки ва ё ба қонуншиканӣ рӯбарӯ мешаванд ва депортатсия мешаванд ба кишвар. дар деҳаи гулобод ана ин қаҳрамони мо бошад ба қарибӣ сафари муҳоҷирати меҳнатӣ дорад. ин сафари аввали ӯ нест. хай мо ки экзамен гузаштем ака мурсад дига моро экзамен намедиҳам, барои ки ман 3 сола экзамен дорам. забонусия ҳамун забон сертификат Ага. дорам, ан сертификат Сертификат ҳамега якта? мебарам. ин ҳатман ая И ҳадман охи мо ҷа гузаштем охи гузаштем ҷа 3 сола срок дорам. Ҳамун мебарам, короче дига ман чӣ намекунам. Мақсад имтиҳон намеспорӣ. имтиҳон намеспорам, барои супоридагӣ. бо чӣ ғайри ӯ ана бо мо пешакӣ мақсад хеле ҳавоӣ намерем. Мақсад ҷа ҷои кор дорем, мақсад телефон мекунам ки мақсад хай гарм шид хезем биен. Мақсад ҳамун чӣ муна ҳамиз паспорт муна мақсад билет муна сурат гирифтем, ватсапда фирдодем ки мақсад мо хаям хел мақсад мо меем. Хеле ҳавоӣ намерем охи. Ҳавоӣ ҷои нафаҳмӣ чӣ хел мератам. Мақсад партофтем ки мақсад ҷои хои моро тайёрӣ бинам. Мақсад то мерем документ мекунем, чӣ мекунем. Пешакӣ ҷои мо партофтем сурат муна чӣ партонем ки мо ҷои худна то омадан на тайёрӣ бинем. Мақсад хай мо числар гуфтем хай ба 20 саҳар мепарем наси боша. Баъд чӣ кунем? Амро партофтем. хай мақсад мерем уҷа мақсад ҷои хоҳмо тайёр. мақсад ҷои кор хай ҳаста то документ кана ва бояд ҷои хоб дошта бошӣ ки хай ҷои хобно ташкил мекунанд. بعد پای داکیمیشون رجیستر میکنم خیلی که اوپشیت هم خودش رجیستر میکنم رجیستر کرد بعد دیگه بعد داکیمنت میکنید که چی داکیمنت پاتین رجیستر کردی میره رجیستر پاتین میکنه قاعده که از قانون نو برماگه به حجت کانه میشه بعد حجت کنی پاتین کنی هر سال چند سومی که کام شهری که باشه سومی خودش داره بود پاتین کنی همه داکیمنت قاعده‌ای باشه به داکیمنت که گشتی و چی کردی قبل که غلطی بود دپورتت میکنن با میره 3 سال 4 سال دیگه مو میگردن یعنی که برای دپورت نکنن چی در کاره فقط حجت کن در کار چی حجت پاتین پاتنتی جو کار پاتنت هر ماه پولی پاتنت میسپاری رجیستر جای زندگی میکنی رجیستر سر پردالید میکنی هر ماهشه همین دکوجاتو که باشه یگون کس ده یگون کس کار نداره مهاجرت مهنتی موضوعی نو نیست این موضوع پهلوهای دیگر هم دارد